расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни чорум рақами рейтинг Бенил Дариуш бо рекорди 22.5 ва ҳаштум рақами рейтинг Арманд Царукиан бо рекорди 23 рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки барои муҳориба зидди чемпион Ислам Махачев омода аст. чизе ки UFC гӯяд мо ҳамон корро мекунем, аммо ҳама медонад ки мо дар навбатем. ман рақами 1 рейтингум. дар муҳорибаи гузашта ғалабаи калон ба даст овардум. ман барои ҷанг тайёрам. то лаҳзаи осеб гирифтан ман барои ин муҳориба тайёр будум ва ҳозир навбати ман аст. ба ман камарбанди чемпионӣ дар кор аст ва барои ман фарқ надорад ки камарбанд дар дасти кист. гап дар пул нест. ман барои таърих эҷод кардам ва барои мероси худ меҷангам. ислам ҳамчун зарбазан хеле инкишоф ёфтааст ва ман ин чизро чанд маротиба гуфта будам. чӣ гуна ислам ин муҳорибаро гузаронд ва чӣ гуна ӯ ин муҳорибаро ба анҷом расонд. эҳтироми ман ба ӯ ҳамчунин эҳтироми ман ба Волк барои он ки ӯ ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. эҳтиром ба ҳардуяшон. онҳо ҷангварони бузурганд. ислам бошад чемпиони бузург аст, гуфтааст Оливейра. дӯстон, бояд гуфт ки ҳозирашда маълум нест ки Махачев муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. барои ҳамин интизори хабарҳои нав мешавем. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нганну ва чемпиони ҷаҳон оид ба бокс дар вазни вазнин Тайсон Фюри тамрини кушода гузаронданд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо бо қоидаҳои бокс мегузарад ва аллакай рӯзи 28 октябр дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. ба фикри шумо Нганну шанси ғолиб шуданро дорад ё Фюри ӯро ба осонӣ шикаст медиҳад? ногуфта намонад ки Тайсон Фюри рекорди бебохс 33-0 дорад ки аз 33 ғалабаи худ 24 тоашро бо тариқи нокаут ба даст овардааст. Дана Вайт чӣ гуна ки ваъда дода буд ки суханҳои Ислам Махачевро дар девори институти UFC овезон мекунад, дар ваъдааш истод. имрӯз навор баромад ки дар он дида мешавад ки дар девори институти UFC суханҳои Махачев навишта шудааст. ин камарбанд чӣ маъно дорад? маънои камарбанд дар он аст ки ту беҳтарин дар ҷаҳонӣ ва агар ки ту беҳтарин дар ҷаҳон бошӣ, пас фарқ надорад ки зидди ту кӣ мебарояд. ман бояд чӣ мегуфтам? розӣ намешудам. ягон вақт биёин ин корро ташкил мекунем. ва дӯстон, ин суханҳоро Ислам дар вақте гуфт ки Оливейра осеб гирифт ва роҳбарони UFC ба ӯ муҳорибаи зидди Волкановский пешниҳод карданд. ва ин суханҳои Махачев чунон сахт ба Дана Вайт писанд омаданд ки ӯ ба коргарони худ фармон дод ки ин суханҳои Махачевро дар институти UFC ва майдони Apex овезон кунанд ва чӣ гуна ки мебинем онҳо ин корро карданд. ҳамчунин Дана Вайт дирӯз дар вақти эълон кардани муҳорибаи Сергей Павлович зидди Том Аспинал рӯйхати турнири UFC 295-ро нишон дод ки дар он дида мешавад ки муҳорибаи Нурулло Алиев чандум муҳорибаи турнир мешавад. чӣ гуна ки мебинем муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Матеуш Ребецкӣ шашум муҳорибаи турнири UFC 295 мешавад ва бояд қайд кард ки ин рӯйхат каме тағйир ёфта метавонад агар ки ягон муҳориба барҳам хӯрад, аммо агар ки ягон кор рух надиҳад, пас ин рӯйхат ҳамин гуна мемонад. турнири UFC 295 аллакай рӯзи 12 ноябр дар Амрико баргузор мегардад ва барои Нурулло ин дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. дӯстон, шумо муҳорибаи Нурулло Алиевро интизор ҳастен? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.